нафароне ки дар шаҳри москва қарор доред барои сафед кардани дандон ё барои табобати хунукиҳои дандон ё барои кандани дандон ё дарди дандон ба шумо духтур лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро бо диққат тамошо кунед, хабарҳои наво баҳри шумо пешниҳод мекунем ва ба дигарорам равон кунем видеоро. ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метавонем, касое ки бори аввал ба Москва сафар мекунем ё ки касое ки айни ҳол дар Москва қарор дорем, мехоҳем ки регистратсия кунем, пас дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да муроҷиат кунем. ин бародари мо ба боварира ҳаст ва регистратсияҳои оригинал тайёр карда ба шумо метиҳад. касое ки агар чандин моҳо берегистратсия гаштагӣ бошем, шуморо дар WhatsApp-аш муроҷиат кунем, кортона 100% букунед. Парлумони Тоҷикистон додани нафақаро ба муҳоҷирони корӣ тасдиқ кард. яъне ки мо чанд пеш видео карда ва гуфта будем ки Федератсияи Россия ба муҳоҷирони корӣ нафақапурӣ метиҳад ва дар ҳамин мавзӯъ парлумон тасдиқ кард ки ҳақиқат дорад. Федератсияи Россия аз ин баъд ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик нафақа медиҳад. вакилони парлумони Тоҷикистон рӯзи 13 апрел аз созишнома байни Русия ва Тоҷикистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи нафақа пуштибонӣ намуданд. масъалаи нафақаи муҳоҷирон аз солҳо ба ин тарафи мавриди баҳсу баррасӣ миёни Душанбеву Москав қарор дошт. созишнома бо Русия моҳи сентябри соли 2021 имзо шуда буд ва парлумони Тоҷикистон ин санадро ҳамакнун тасдиқ ва қабул кард. Дилмурод Давлатзода, раиси оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон дар ҷаласаи рӯзи чоршанбаи парлумон гуфт, бар асоси ин санад минбаъд Русия ва Тоҷикистон ӯҳдадоранд ба шаҳрвандони ҳамдигар ки дар қаламрави якдигар кор карданд нафақа таъин кунанд. яъне ки Дилмурод Давлатзода дар як ҷаласаи худаш қайд намуд ки шаҳрвандони Тоҷикистоне ки дар Россия кору фаъолият мекунанд ё шаҳрвандони Россияе ки дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд, аз ин ҷаб пас ҳар ду давлатҳо ӯҳдадор мебошанд ки ба шаҳрвандони якдигар нафақа ҷудо намоянд ва ин қонун аллакай ба имзо расиду қабул шуд. яъне ки тамошобинони азиз, Федератсияи Россия бо ҷумҳурии Тоҷикистон 17 созишномаи нави ҳамкорӣ имзо кардагиянд ва дар Санкт-Петербург чихеле ки мо гуфтем, ин яке аз созишномаҳош буд ва нафақапурӣ ҷудо кардан ин дуюм созишномааш буд ва 15 созишномаи дигарша мо ҳатман дарёфт мекунем, баҳри шумо пешниҳод мекунем, фақат интизор бошед. ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон